аввалин мошин дар мошинбозори душанбе ки ном дорад Samsung SM6 дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем ва бародаро хиёл накунед ки Samsung G6 ин мошинай ва тамошо мекунем худатон аз нарх навош бохабар мешавем. Фақат дастгириро фаромӯш намекунем, лайкҳоро бигузоред ва ҳама рӯза наворҳои навро аз канали Автолайф метавонед ки тамошо кунед. Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Навори имрӯзада бародаро Samsung SM6 ки рости гапавне дар бозори Актай барои шумо амира пешкаш мегардонем. Тамошо мекунем ва худатон аз нарх навош, аз функсияҳое ки дарӣ ҳастай, масалан яхкиш ё ин ки жосткиш, ҳамаша барои шумо гап мезанем. Тамошо мекунем, фақат дастгирро фаромӯш накунем. Ана чхели крайна шумо логотипш дидесен, ин логотипи ана китайский логотип ан хитой анами корейский аку вардагишам хитой анира истеҳсол мекунам. рости гап ҳавем бародаро, аз ҳамин навуди мошин ана як тай дар бозор барои шуморо пешкаш мегардонем. Ана Южни Корея ана Samsung SM6 LP 2017 солай ана тамошо мекунем. растамошка шидагӣ ҳуҷҷатҳошам ҳаст. касои да маҳкум мешавад номра карам мемонем. хай бу барои шуморо бештар маълумот метан. ана 4 та баллони нав салон шаг мегирем. салон шаг тамошо кунем. гайгундан чита берак додем. хоб электропакет салон сиёҳ ана бабагриф старстопай мултирул монитор коробкаш автомат канчанирам кор мекунад. велюк монитор электрони ҳабли моторш дай гази холӣ. خب چند سوفتی яка наша? 150 бо савдо мешад. 150,000 бо савдо мешад. Ин варианту алиши дорад ки Чи? алиш варианту алиши. Фақат шумо. Хоб номро телефон абу якамоне? 938 00 30. хоб занг мезанед якабу барои шуморо бештар маълумот метавад. ҳамин масъалаи миахкиравиш хеле яка мирад. Мешавад соза ё? خود چند خمی رای کردی اکا؟ چند خش دیسته دار؟ یه روز میگم ناو خواهد اگه خودت ها؟ ناو واردگی ها ناو واردگی ها؟ ایو کم ها نه رستی که بزرگ ها؟ اون دو بابا یک تای بارو همین افشه ایو کم میگیم اسم ششه دارا
Hı. Atıldı yapıyor müziği. Biraz dökülmek.